дастаи мунтахаби наврасони 16 солаи Тоҷикистон оид ба футбол баъди рохат гирифтан ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё 2020 ба пойтахти кишварамон шаҳри Душанбе баргаштанд. ҳазорон нафар мухлисон бо шодию нишод зери садои карнаи сурнай ин насли умедбахши меҳанро пешвоз гирифтанд. тафсилот дар гузориш. мунтахаби наврасони кишварро дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе намояндагони Федератсияи футболи мамлакат, масъулини Кумитаи Кӯрбоҷонон ва варзиш, устодону донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ва пайвандони футболбозон бо ҳисси баланди ватандӯстию хештаншиносӣ истиқбол гирифтанд. баъд аз пазироии дар толори меҳмонони олимақом, раиси Кумитаи Кӯрбоҷонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурияи Тоҷикистон бо ҳайати мунтахаб суҳбати самимӣ намуда дастоварди ин ғунчаҳои навшукуфтаи ватанро шоёни таҳсину офарин номид. ба ташаккури зиёд ба бачаҳо гуфтанӣ ҳастам ки ин нақшае ки мо кашидем, ӯ вазифае ки мо дар пеши даста монда будем, даста бо як сари баланд иҷро кард ва мо ба чемпионати Осиё роҳат гирифтем. Ташаккур худро ба мухлисон расонданиам, ба роҳбарияти Федератсияи футболи Ҷумҳурии Тоҷикистон барои дастгириашон ки мо ягон танқисӣ надоштем дар вақти тайёрӣ ба дастаро ва бачаҳо ин бозӣ хуб нишон дода ҳамин натиҷаро ба даст овардем. сипас дар саҳни фурудгоҳ дар назди ҳазорон нафар мухлисон ки бо нидоҳои офарин офарин шермардони ватан футболбозонро пешвоз гирифта бори дигар мунтахаби кишварро барои рохат ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё 2020 ки дар кишвари Баҳрайн баргузор мегардад табрику муборакбод намуданд. дар бозии аввал бо давлати Шри-Ланка дар он ҷо 4 гол зада ва дар бозии дуюм бо давлати Кувейт дар он ҷо 2 гол задам ва дар бозии сеюм бошад бо давлати Непал буд ки дар он ҷо 1 голи дигар ба самар расонидам ва дар бозии охирон бошад бо давлати Иордания, яъне давлати мизбон, дар он бозӣ бошад боз 1 голи дигар зада ва беҳтарин нишонзани чемпионати мазкур шудам. баъд аз маросими истиқбол дар фурудгоҳ футболбозон дар мусофиркаши махсуси орододашудаи Аки Авесто бо меҳмонону иштирокдорони маросими истиқбол рӯ ба майдони 800-солагии Москва оварданд. шодиву нишоти волидайн, хусусан волидайни ним ҳимоятгари тими наврасони кишвар Алиҷони Айнӣ ҳадду канор надошт, зеро падари варзишгар маҳорати футболбозии фарзанду ҳаммаслаконашро ба футболи Аврупо баробар мекард. беҳтарин бозӣ бовар кун, ман баъди бозии инҳо бозии аврупои командаҳои Франсия ПСЖ ва намедонам кадом команда буд, дигар бовар кунед баъди ин бозӣ намефаҳмам бозиҳоро тамошо кунед. беҳтарин бозиро инҳо нишонад. раҳмат ба сармураббии ҳамин команда ки чунин командаро ташкил кардаасту ба ватан ба модар хизмат мекунад. аввалан мехостам миннатдории худро ба Федератсияи футболи Тоҷикистон расонам ки ба мо чунин пеш аз ин чемпионат ба мо шароитҳои хеле хубро муайё намуданд ва чӣ қадар ки шароитҳоам хуб шуд, мо кӯшиш мекунем ки боз ҳам хуб муайё кунем. дар майдони 800-солагии Москва футболбозони наврас дар ҳузури мухлисон волидайн таҳти садои карнаю сурнай рақсу сурудхонӣ карда суруру шодмонӣ намуданду ин дастоварди наҷиби хешро ҷашн мегирифтанд. акнун тими мунтахаби наврасони кишвар таҳти роҳбарии сармураббӣ Аҳлиддин Турдиев ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё омодагӣ мебинанд. дар ин бозиҳои интихобӣ мо 4 бозӣ гузаронида, дар 4 бозӣ хеле ки шоҳид ҳастед ғолиб омадем ва беҳад хурсанд ҳастем ки ба даври финалӣ ба даври Осиё рохат гирифтем ва мо ба Баҳрейн меравем. умед мебандем ки ин насли навшукуфтаи футболи меҳан аз чемпионати Осиё миёни наврасони 16 сола бо пирӯзӣ бармегарданд.